салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтаракон. Бозам навори имрӯз аст анамин амуд абайои дубайст ки 1000 сомона. Лекин шӯхӣ кардем 1000 сомона нест, даиҷа 500 сомона духтаракон. Дута расветка дора, ина танада бини аҷоибот фасҳо места. Ремент ҳам дора духтаракон. Даставка низ дорам, даставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон ҳаста духтаракон. ё нехали чӣ мегӯям сангошу намереза, ягон чӣ намешавад. Аҷоибот хушрӯбат. Размеро М то XL то L размер аст. Короче 3-4 та размере вобаста айқач ҳам аст духтаро. Качество хушрӯ гира бинед. Хай одамакои чамида камтар намезеба ранги ман. Одамое ки бо ҳиҷоб пӯшай ода вапша мезеба. Танадан хулоса аҷоибот хушрӯ. Нарша чуна ки гуфтам 500 сомона бо арзон мекунам. Дар расветкай ҳозир ашта. Савдои хонагии духтаро дар бозори Корвон нестай. Касе даставка мехоҳ метавонед WhatsApp ро экран ба дадан нависед. Баъд духтарако киса ҳам дора, аз ма кисаошо нишон чум. Ремент дора, ина кисаошон ҳам қа хушрӯкай калонакай. Рементошо нехели хай вай дора, украшен дора бо.